ассалому алайкум дӯстони азиз. Ҳама каса созаи хубаи саломатиётон, хубаи настренутон созай. Имрӯз бародро бо як навори пачкаи дига барои шуморо тайёр кардагем. Бисёр навори хубайда. Чӣ таърифш кунам охи? Навора то охирша тамошо кунен, ҳамаша мефаҳмем. заминҳои фурӯшӣ ҳастай хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мешавад. Дар видеои пешина бисёр аз шаҳри Душанбе гуфта будем бардро. Аз шаҳри Душанбе ҳам бисёртар мондагем ва дига шаҳру ноҳияҳом ҳастай. Ҳамун як дона лайки бепала бичқен ҳамин видеоро дар имоатон падалица кунен. Агар ягон кас хона, мошину ягон чиз дигара реклама кардан мефураш дар канали мо, ин ҳамин рақамҳо да бардро танҳо дар WhatsApp-ш бинависен. Навори имрӯзаро тамошо мекунем. Рафтем. дӯстони азиз, ин ака эълона сар кардем. як ҷода ёнбош кунен, видеои моро то охирша тамошо кунен. Бо диққат не ки тамошо кунен бардро, ҳуштон ба ягон са наша, ягон каса гӯш накунен. Фақат рӯи телефона нигоҳ кунен. бардрои замине десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пештараш Регарай. 6 сотиқ замин, як хистори материалаш овардагӣ будай бардро. бардро ина дар пештон ҳастай, қимаи сангай чизе аст овардагӣ рехтагӣ будиян. дар шаҳри Турсунзода 6 сотиқ нарша гӯшнем бардро. нархиш 30,000 сомонӣ мега. 6 сотиқай. ина номрои телефонаш, маълумоти бештараш шумо метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, бихарен замина. дӯстони азиз, навора давом метем. аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамун як дона лайки бепала бичқем ва дар комментария бинависен ки аз куҷо замин, квартира, хона дар кораи шумода. бисёри бардро нависта буданд ки аз шаҳри Ваҳдат мо дар замини арзон биёв. бардро ина як замини фурӯши дига қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар Истиқлол шай. 6 сотиқ замин дора. фундаменти гирди замин чӣ хеле десен рехтагӣ бо 3 дархона времянкаи дигарам фундаментча рехтагӣ будиянд. ҷош зурай бардро, ҳамсоя ҳастанд, зиндагӣ доранд. хоб ову свет ҳастай, просто мегзарониш тамом. ову свет будай бардро, дар ин бари замин просто мегзарониш тамом, ҳамаш созай. мактаб, магазинҳо ҳастанд қарибишта. нархи замин бардро ва хоҳарои азиз 50,000 сомонӣ мега. 6 сотиқ дар Ваҳдат 50,000 сомонӣ. ина номрои телефонаш бардро 50,000 сомон мегаву бо арзон мекуна. номрои телефонаш ҳастай, номрои Тоҷикистона, дига маълумотоша шумо метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанем бардро замини арзона бихарен. дӯстони азиз, оз заминҳои фурӯширо қатъи хонаҳои заминӣ гап мезанем, баъд квартираҳои арзонак да мегзарем. як ҷода ёнбош кунед, чӣ хеле гуфтам, видеои моро то охирша тамошо кунед. бардрои хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар Шаҳбури Кӯҳна будай. дар ноҳияи Данғара, дар Шаҳбури Кӯҳна. касе мисол ай Данғара фаҳмид ки ман киҷора гуфтесам. 8 сотиқ замин, 3 дархона дора бардро. 2 дархонаш ба сменблок вардоштагиай, 1 дархонаша ба ғишти лои вардоштагӣ. ҳанӯз бо дастурат маълумай. ремонт чон бардро, ремонтш бигем коробкаи, ҳамом дар дирни хонай, ову свет ҳастай. ову свет бардро як 20 метр дуртарай. мисол вақти рафти хонаро ремонт кардӣ, овуш бардро, ову светаш 20 метр дуртарай, мегзарониш тамом. наздики ҳамин хона да бардро мактаб, садик, магазинҳо бидай. нарша бардро ва хоҳарои азиз, анаки нарша гӯш кунед. яки арзонай. ҳамин қаразходиш кадай бардро 95,000 сомониш мега нарша. марҳамат, касе ки суми нах дорем бардро ин ҳамин хонаро бихарем, пушаймон намешен. дар номрои Тоҷикистонаш имод дорад, дар номрои Россияш WhatsApp дорад. занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. агар аётон набаромада боша бардро ҳамун як дона лайки бепала бичқем ва ҳамин видеоро дар имоатон падалица кунем, бо мо хеле хирсанд мешем. раҳмат барои дастгиритон пешакӣ. ва бардрои замине десен қарор дорад дар шаҳри Исор, дар Уртабизш будай бардро. як хистрои материалаш овардагӣ будай. соҳиби ҳамин замин мега ки дархонара қатъи газхона, кайлдор, падвалаш, бетонаш рехтагиай. харидори аниқ боша занг бизана, бо арзон мекунем. ҳуҷҷатош 100% бардро. маълумоти бештар ба телефон мегирен. дига маълумотош навистагӣ нест иҷа. бардро чӣ хеле гуфтам, 6 сотиқ замин дар шаҳри Исор. нархш бардро ва хоҳарои азиз 60,000 сомонӣ мега. арзонам мекадай алишам. марҳамат, занг бизанед. ва дӯстони азиз, эълон монад давом метем. ин замине десен бардро қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 6 сотиқ замин, як хистрои материалаш овардагӣ, фундаменти хона рехтагӣ бардро. фундаменти хона 5 дархонара бигем, фундаментчи рехтагӣ, ҳамаш тайёр. фақат сума мети бардро ин ҳамин замина мехарӣ, хонара месозӣ, медурои зиндагӣ мекунӣ. 6 сотиқ замин, бо як бор дига такрор мекунам. 6 сотиқ замин дар шаҳри Кӯлоб. нархиш
35,000 сомонӣ мега. Чӣ хел нархи арзонда бовар кунен. ина замина бихарем бардро 35,000 сомон бо даъвои тоза ҳамаш 100%. номерои телефонаш аст, маълумоти бештара занг мезанед ака. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. дар видеои пештара яду бародар нависабуд ки апашко модаром нависабуд ки аз шаҳри душанбе хона квартира замин бисёртар монен. ба ҳамин хотир бардорои на як хонаи дига қарор дорад дар шаҳри душанбе дар поёни мошинбозор да будай. дар поёни мошинбозор 6 сотиқ замин 3 дар хонаи беҳтарин дора бардро. мешавад ки бидрои зиндагӣ кунӣ, ремонт дора гуфтагиай. чӣ хеле гуфтам бардро, дар шаҳри душанбе 6 сотиқ дар поёни мошинбозор нархш нарша гӯш кунем бардро 130,000 сомонӣ мега. бешухӣ нархи арзон ай. медонам ки хай бисёр дорен 130-150,000 сомон. марҳамат касе ай душанбе хона кофтесай бардорои на 130,000 сомон да бихарен, шлед накунен, созай хона. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. касе ки тамошо кардесем бардро имконият боша лайка бичухен ва ҳамин видеоро дар имоатон падилитса кунен. ин хонаи десем бардро қарор дорад дар шаҳри ҳисор 7 сотиқ замин дар хона дора бардро. хонаҳо ремонт кардагиам гуфтагиай. соҳиби хона мега ки ана 7 сотиқ заминай дарвозаи калони хушуд дорад, документош ҳамаш 100% ову свет ҳастай мешава. хоби хона бардро алиша мешда ба ягон хона дар душанбе болои сум метем гуфтагиай. баъди соати 20 занг бизанем. чӣ хеле гуфтам бардро 7 сотиқ замин дар хонаи беҳтарин дар шаҳри ҳисор нархш 136,000 сомонӣ мега. арзонам мешава, алишам занг бизанем. ана ака бардро ай шаҳри душанбе хонаи заминӣ гуфта будем. бардрои на хонаи заминира арзонтара бигирен ака. касе ки сум дорен ай шаҳри душанбе бардро. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи фирдавсӣ. хонаҳо ремонт кардагианд. соҳиби ҳамин хона мега ки 2 сотиқ заминай ду хонаи дирмбадринай ду хонаи дирмбадрин дай бардро. кухни, туалет, баня, сарай, тандирхона, ову свет пастаяни ҳастай ноҳияи фирдавсӣ да маҳаллаи шайнак. мактаб, масҷид қарибиш да будай. гипразем, гарадок, маршруткаи 45 мерава. 2 сотиқ замин бардро дар хона нархш 150,000 сомонӣ мега. маълумоти бештараш мо метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метавом. ана ягҷое ки замин хона квартира намондесам бардро дар комментария бинависен. агар ман арзонтар ёфтам барои шуморо навхел реклама мекунам. бардорои хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи ҷолдини балхӣ. деэтаҷаи бардорои хона. деэтаҷа 8 дар хона 25 сотиқ замин дора. хонаҳо ремонт кардагиай. соҳиби хона мега ки хонаи фурӯшӣ бо тамоми шароитҳош муҳайё мебошад. дар маркази район будай. дар маркази районӣ мисол ҷалдини балхӣ ҳову свет пастаяни ҳастай. чӣ хеле гуфтам бардро 25 сотиқ замин 8 дар хона. хонаи деэтаҷа нархш 100,000 сомонӣ мега. мардак бори гарени арзонай. деэтаҷа 8 дар хона 25 сотиқ замин 100,000 сомон. арзонам мекадай алишам. номерои телефонаш ҳастай. марҳамат бародаро, касе ки сум дорен хонара бихарем пушаймон намешен. дар маркази ноҳияи ҷолдини балхӣ будай. ана ака бародарҷону апашко модаро мегзарем ба квартираҳои арзоне ки шумо ждат доштен, шумо мунтазираш будем бародаро. ба ҳамин хотир ята лайка бичухен, навора давом метем. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвон. хушук гӯш кунем бародаро. дар ноҳияи ёвонай духонага квартира дар якум этаж қарор дорад. 63 квадратни метр. домои пештара хона ремонт надора. ремонт чӣ хай миёнае бигем мешава бародаро. хай дар инаи хонаи дигариш зиндагӣ кардан мешава. дар хона дар ноҳияи ёвон бардро духонага нархш яки арзонай нархш 65,000 сомонӣ бардро. бардро ин хонаш камтар ремонтш безеб дай, хай дигарош созай, на кайлдори сусиш созай. 65,000 сомон да метавонем бихарем. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. мегзарем ба квартираи навбатӣ. бардорои квартира десен қарор дорад дар шаҳри турсунзода дар 4 микрорайонай. якхонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 47 квадратни метр. домои навастройка бардро. хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира мега ки срочни мефурӯшумша, срочни пулум дар корай. дар рӯ парӯи кохнур будай бардро. дар рӯ парӯи кохнур қарор доштаи ҳамин квартира. якхонага чӣ хеле гуфтам бардро дар шаҳри турсунзода нархш 130,000 сомонӣ мега.
бовар кунед беҳтарин нархи 130,000 сомон як хонага дар шаҳри Тунсузода. Ина номерои телефонаш, занг бизанед, хонара бихаред ози бардро. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. И квартира десем бардро қарор дорад дар ноҳияи Кушониён. бардро дар ноҳияи Кушониён як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад 29 квадратни метр. домои пешинаи хона ремонт кардагие. соҳиби квартира мега ки срочни мефурӯшем хонара, нав ремонт кардагиемша ягон камбудӣ надорад, срочни пул мондар кориштагие. бардро як хонага дар ноҳияи Кушониён нархиш 112,000 сомонӣ мега. бо касе харидори аниқ боша арзонам мекадай. ина номерои телефонаш, маълумоти бештара бардро занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. бардорое ки дар видеои пешина нависадан шаҳри Душанбе квартира бисёртар монем. бардорӣ ина як квартираи арзони дига, чӣ хеле гуфтам, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 26 квадратни метр дар Гипраземай. бардоро шаҳри Душанбе дар Гипразем дай. дом навастройка, хона без ремонт, коробка. нарша гӯш кунед бардоро. нархиш 130,000 сомонӣ мега як хонага. ина номерои телефонаш, маълумоти бештараш шумо метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. И квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 37 квадратни метр. дом бардоро навастройка. соҳиби хона мега ки хона бе ремонтай, дар треза дора, дари берин часпондагӣ гуфтага, треза ҳам дора. хоб об ҳастай, канализатсия дора, ҳуҷҷатош 100%, ҳолати дом хубай. яъне ки ҳолати ҳамин дом бардоро хубам бидай. хай созай мисол навастройка як хонага дар ноҳияи Рӯдакӣ, чӣ хеле гуфтам, нархиш 125,000 сомонӣ мега. ина номерои телефонаш, маълумоти бештара занг бизанед бардоро. дӯстони азиз, бардоро апашкоҳо, модаро, додаро, ибад навори хонаҳои фурӯши имрӯза. касе ки то охири видеоро қатима тамошо кард, бардоро дар комментария рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима тамошо кардем. ва агар видеои имрӯза шумода махбул шуда боша, бардоро ҳам як дона лайки бепла барои меҳнатҳои мо биҷиқем ва дар комментария бинависед ки аз киҷо шумода хона дар кора, ё айкиҷо замин дар кора, ё айкиҷо квартира дар кора бардоро. агар ман арзонтарша ёфтам, барои шумо ранамхел реклама мекунам. раҳмат барои дастгиритон. то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша. хай.